Салому алайкум, дӯстон! Чӣ хел мо канали футболро кушода кунем, бародаро? Боз ман ба шумо нишон медиҳам. Аввал кодша мебинем: 11 786 27 502, 11 786 502. Меню медурем, қисми бар мерем, ахирон патч навиштагиай, патч менюда медурем. Хоб, дар инҷа чӣ мекунем, бародаро? Кнопкаи «Добавить» гуфтагиай, «Добавить», ина сурх. Дар инҷа «Добавить»-а меоем, кнопкаи сурх, «Добавить» мекунем. 11 786 буд, 11 786 мемонем, «Подтвердить» мекунем. Символ скорость а мемонем 27 502, 27 502. Кнопкаи кабуд қатӣ «Подтвердить» мекунем. Ана, сервис ID да омадем. Сервис ID як такрор мекунем, 000 8 мемонем, «Подтвердить», кнопкаи кабуд. Ана, ключ да омадем, ключ, ключ овозе мезанем, бародаро. Ёра зард қатӣ удалить мекунем. Ключа мезанем: 1 2 3 4 0 0 46 А Б С Д 00 78, «Подтвердить», «Окей»-ра меҷиқем. Баъди буд кардан ҳамаша навиштем, бародар, кнопкаи «Окей»-ра меҷиқем, «Окей». Ана мехел, бародаро, «Окей»-ра меҷиқем. «Окей»-ра ҷиқидем, параллелизация горизонтальный медоем, редактирование мекунем, горизонтальный. Ина, бародаро, ин буд чӣ гуна кушодани канали футбол. Боқӣ дар паноҳро бош.